низомиддин зоҳидӣ сафири нави тоҷикистон дар Эрон таъин шуд. Дар ин бора рӯзи 10 апрел фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон содир гардид. зоҳидӣ 62 сола аз соли 2010 то ин дам ба ҳайси муовин ва ноиби аввали вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон кор кардааст. Тоҷикистон дар ҳоле сафири нави худро дар Эрон таъин кард ки Теҳрон низ моҳи марти имсол намояндаи нави худро ба Душанбе фиристод. муносибати ду кишвар таи тақрибан 4 соли охир ба сардӣ печида буд ва танҳо моҳи феврали имсол ҳар ду тараф аз беҳбуди равобит хабар доданд. Хусрав Нозирӣ аз мақоми сафири Тоҷикистон дар Миср озод ва муовини аввали вазири умури хориҷӣ таъин шудааст. Ардашер Қодирӣ, ки то ин дам раёсати кишварҳои Осиё ва Африқои вазорати корҳои хориҷиро ба ӯҳда дошт, сафири Тоҷикистон дар Малайзия шуд. Ҳамчунин бино ба қарорҳои ҳукумат Шаҳло Сайфзода ва Фирдавс Ризвонзода муовинони раиси Амонатбонк ва Сайрам Бақозода муовини раиси Кумитаи телевизион ва радио таъин гардиданд.